салом дӯстон, айни замон дар кӯчаи Қаҳоров қарор дорем, мясокомбинат назди Муҳсин Султони Кабир ва мебинӣ. Аз ин тараф худи Муҳсин Султони Кабир, Калхози Россия ва роҳ ба сӯи Муҳсин 46 микрорайон. Дар инҷо чӣ хеле мебинед сохтмони роҳи нави бузург ва аз ин тараф худи мясокомбинат ва роҳ ба сӯи текстил. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8-ум ошонаш ҷойгир аст. Якта подъезд дорад. ворид мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. бино якта подъезд дорад дӯстони азиз. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад, хонае мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз. прихожа, роҳ раваст, ошхона, кухни гарнитур, ҳоҷатхона бо ҳамом, меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб. аз ҳоҷатхона бо ҳамом шурӯъ мекунем. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. ин меҳмонхона чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. трезои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. айни замон дӯстони азиз, сохтмони роҳи бузург рафта истодааст. бениҳоят як роҳи бузург, роҳи замонавӣ, роҳи байналмилалӣ дар инҷо мешавад. сохтмон ба пуррагӣ рафта истодааст. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. ин ошхона ва дар инҷо бошад ҳуҷраи хоб. боз дӯстони гиромӣ, хотир расо мекунем ки баъд аз буд шудани сохтмони роҳи нав, албатта ки нархи ҳама хонаҳо дар ин минтақа боло меравад. нархи хона бошад 599 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хотир расо мекунем ки канали Дом TJ дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.